Ассалому алейкум, бардаро. Мошини албатӣ Mercedes-Benz C-класс, сечкои нав, соли 2018, Корея вагон, передний задний парктроник. Мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бардаро. Нав омадагиаст. Утилизатсия дорад тамом. Абвеси AMG кардагиам. Я бардаро. Види ахир мошин. 4 глюштиля. 4 балон, 4 диска нав. Ҳолати салонша нишон медиҳем, марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ҳолати пеши мошин. Датчик БСМ дорад. Акустикаш Brummaster. Я бардаро. Ҳамин сидения, лифт сидения, обогрев сидения. Я бардаро. Бубинед. Круиз контроль мультируль тарафа, пробег 78 000 км. 5 режим вожден дорад, джойстик. Я бардаро даруни мошин липисток, старт стоп. Фароша гирон мекунем, гарани хушрой. Камера назара уфта штабдем. Ина бардаро бубинед. Нархи мошин 260 000 сомон. Марҳамат ба устод омада ба дилпурӣ бубинед, харидорӣ кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Ассалому алейкум, бардаро. Мошини албатӣ BMW F10. Солиш 2011. Объем мотор 3.5. Нигоҳ кунед, бардаро. Мошинча дар ҳолати хуба. Бо ба устодтон омада ба дилпурӣ бубинед, харидорӣ кунед. Ина бардаро. Види мошин. Выхлоп ҳам дорад. ҳолати салонша нишон медиҳем, марҳамат. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Боковой Бэтмен. Я бардаро боковой ҷамъ мешавад. Ҳамин сидения, лифт сидения. Мультируль до тарафа, круиз контроль, липисток, 219 000 км. Автохол, джойстик, обогрев сидений, старт стоп. Я бардаро. ҳолати мошин. нархи мошин, бардаро, 115 000 сомон. Дигар савдо намешавад. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва саҳифаи мо обуна шавед. Салому алейкум, бардаро. Мошини албатӣ BMW F10. Солиш 2011. Объем мотор 3.5 бензинӣ. Нигоҳ кунед, бардаро. балош дар ҳолати хуб. Парда дорад. Ина бардаро види архиви мошин. Фарои ба монанди ҷисси задагӣ. Ина бардаро види архиваш. Фарош ба монанди ҷисси. ҳолати салонша нишон медиҳем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Стеклоподъёмник, боковой ҷамъ мешавад, ҳамин сидения, лифт сидения, винкоди мошин. Техпаспорт 2011. Мультируль до тарафа, пробег 201 000 мил. Автохол, джойстик, обогрев сидений, старт стоп, монитор ҳаст. ина бардаро парда дорад. ҳолати даруни салон. нархи мошин, бардаро, 145 000 сомон. Лайкҳоро фаромӯш накунед ба саҳифаи мо обуна шавед. Ассалому алейкум, бардаро. Мошини албатӣ Toyota Camry 2. Солиш 2010-01. ҳуҷҷатош 1 моҳи дига мондагиаст. нигоҳ кунед, бардаро. 4 балонаш дар ҳолати хуб. Мошинча дар ҳолати хуба. Бо ба устодтон омада ба дилпурӣ бисанҷем, харидорӣ кунед. ай мо реклама кардан, ай шумо ба устод омада дида харидан. ина бардаро види ахир мошин. задни камера дорад. ҳолати салонша нишон медиҳем. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. ина ҳолати салон. ҳолати пешаш. Стеклоподъемник, лифт сидения,
линкоди мошин, мултирули яктарафа, круиз контрол, 143000 мил, монитори андроид дорад. нархи мошин бардаро 95000 сомон бо муомила дорад. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва саҳифаи мо обуна шавед.